лично ман худам як духтарак хоҳара додамаш, гуфтам бира мақсад патентш ка хоҳара бур дар ҷангар қариб фалонш кард агар грубам шава. Ну бачаҳо намондан ки мо рӯи экранш биронам, пас экран қавша кандан. ман хоҳарашон гуфтам, хоҳарак муроҷиат кард, акаҷо ман бирам амунҷа як такси гуфтам, таксие ки сах роҳ мерафт. гуфтам ам я бар чикор кардам, хоҳара ҳуҷҷатош асос ки бисбор. аммо мутаассифона и бадбахт рафт, бача гуфт ё ман ҳуҷҷатото пеш кунам, ақиб гузашта ам бачара ам духтар ҳар кор кардани бад. айрӯвай қариб шавҳараш талоқш кунад. накне тоҷикем аллоҳ шоҳид, ин қарз аст, кардӣ мекунанд. инами кардӣ мекунанд. шахсое ки хоҳароро бурда шав зино карда истода ай дискотекаҳо, шумо бидуне ки инҳо хоҳаротона мекунанд. на хоҳаротон духтаротона мекунанд, на кана занотон мекунанд. яъне ки ин ваъдаи аллоҳи ба чишм ту мебинӣ, баъд ай и дунё мере. ба ҳам хотир накне. ия ман намегум бобои ҳоҷи, ия аллоҳ мега ки қарз аст, зино қарз аст. дар як